салому дуруди бепоён ба тамошобинони шабакаи беҳтарин Knockout TG. дар нашри имрӯза моиди аз куҷо тамошо кардани турнири ACA 197 ки 4 файтери тоҷик баромад мекунанд ба шумо маълумот пешкаш мегардонем. дар ягон ҷо ба ҳузур нишаста лайкро зер кунед, мо бошад видеоролика сар мекунем. рафтем. аллакай то ба оғози турнири ACA 197 соатҳои ба шумор мондааст, аммо мо ҳамчун мухлисони файтери тоҷик ғалабаҳои дурахшонро интизорем. дирӯз маросими вазнкашӣ ва рӯ ба рӯ ё ба қавли дигар фейс ту фейс хубу хотирмон гузашт. аммо як хабари нохуш мову шуморо худи ҳозир ғамгин мекунад. набарди нокаутёри тоҷик Осимхон Раҳмонов бар зидди Дэвид Ҷибилов бинобар аз сабаби вазн кам накардани Давид Ҷибилов баргузор намегардад. вазни Давид аз ҳадди категория зиёд шуд ва дастаи Осимхон Раҳмонов тасмим гирифтанд ки ба октагон набароянд. фикри ман оиди ин ҳолат дар ин аст ки ин гуна ҷанговарон бояд аз ташкилот хориҷ карда шаванд, чунки ин як беаҳамиятӣ ба набарди дар пеш истода ва ноҳурматӣ нисбати рақиб аст. шумо низ дӯстон фикри худатонро метавонед дар зери видео нависед. худи Осимхон оиди ин ҳолат чунин гуфт: касоне ки чипта харидорӣ карда буданд, то ки набарди маро тамошо карда мухлисӣ карданӣ буданд, ман аз шумо бахшиш мепурсам. ин айби ман нест. ман вазни лозимаро кардам. аз ҳама қисми душвортарин ин вазнпартоӣ аст. ман кардам, аммо рақиб ба лимити лозима вазн напартофт. бори дигар аз шумо узр мепурсам. худо хоҳад боз вомехӯрем ва ман умедворам ки шумо маро мефаҳмед, гуфт Осимхон. албатта Осимхон, мо туро мефаҳмем, дарк мекунем ва дар ҳама ҳолат дастгири ту ҳастем. ғалабаву комёбиҳо дар пешанд. дӯстон, дар зери видео дастгирӣ кардани шермарди ватана аз хотир набароред. хуб, акнун мегузарем ба қисми асосии видео. дар турнири ACA 197 мо шуморо 14 ҷуфт набард интизор аст. аз 14 набард 9 тоаш дар прелим ҷойгир аст. худи турнир соати 16:30 ба вақти Москва ва ба вақти душанбе бошад соати 18:30 оғоз мегардад. карди асосии турнир соати 21:30 ба вақти Москва ва соати 23:30 ба вақти душанбе оғоз мешавад. хафиз Сақибеков бо Висенте Варгас сараввал майдондорӣ мекунанд. пас аз хафиз бошад Искандар Мамадалиев барои шод кардани мухлисони тоҷик мебарояд. баъд аз Искандар бошад Муборакшо Фидаин Муборакшоев, шермарди ватан аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо рақиби худ вориди октагон мешавад. ва ниҳоят дар вазни вазнин дар карди асосӣ терминатори тоҷик Фаридун Одилов бо Элмар Гасанов набард хоҳанд кард. дӯстон, ин турнирро ба таври мустақим, яъне прямой эфир аз куҷо тамошо кунем? пахши мустақими турнирро шумо метавонед аз шабакаи расмии телевизионии Матч Боец бе пул тамошо кунед. ҳамчунин карди асосии турнирро шабакаи телевизионии Матч ТВ аз соати 21:30 бо вақти Москва пешкаши мухлисон мегардонанд. маълумот барои он нафароне ки аз телефонҳои мобилӣ тамошо кардан мехоҳанд. дар зери описанияи ҳамин видео силкаи бепули Telegram канали Knockout TG ҷойгир шудааст. шумо метавонед вориди силка шуда аз Telegram канали Knockout TG бе пул ба таври мустақим тамошо кунед. инчунин дар Telegram канали мо чанд силкаҳои бепули турнир ним соат пеш аз оғози турнир пешкаш мегарданд. ин буд маълумот оиди турнири ACA 197. ҷанговарони худамонро дастгирӣ карданро фаромӯш насозед дӯстон. заряжнем иншолло победаи хидмона. пас аз турнир вомехӯрем. боқӣ тансияту хонаобод бошед. хайр.